бинандагони азиз, барномаи имрӯзаи мо яке аз барномаҳои маъмул буда, ҳамагон, хоҳ хонандагон, хоҳ шахсоне ки пас аз хатми мактаби миёна дар донишгоҳ ва донишкадо таҳсил намуданд, ба мавзӯи мазкур бевосита шинос ҳастанд. Дар мактаби миёна хондан, мо бевосита пас аз синфи 7 ба мавзӯи қувваи ҷозиба шинос мешавем ва ҳама бевосита дилхоҳ шахс бо номи олими англис Исаак Ньютон шинос ҳастанд. Ва қувваи ҷозиба чӣ гуна дар ҳаёти ҳамарӯзаи мо, яъне алоқаманд аст, айни ҳол дида мебароем. табиате ки моро иҳота кардааст, ҳамеша яъне замин, сайёраҳои системаи офтобӣ, офтоб ва ҳамаи он чие ки системаи офтобиро ташкил медиҳанд, беалоқамандии ҳамдигар вуҷуд дошта наметавонанд ва онҳо ҳамеша бо ҳамдигар алоқаманданд. штавре ки медонем, Исаак Ньютон олими англис буда, ин яке аз олимҳои машҳури замони худ аст ва он ягона шахсе ҳаст ки қонунҳои асосии механикаи классикиро кашф кардааст. қонуне ки он пешниҳод намудааст, соли 1667 ӯ кашф кардааст ва қонуни кашфкардаи ӯ чунин мегӯяд: қувваи ҷозибаи умумии ҷаҳонӣ мутақобилаи ду ҷисм ба ҳосили зарби массаи ҷисмҳо мутаносиби роста буда, ба квадрати масофаи байни ин ҷисмҳо мутаносиби чаппа аст, ки шакли формулаи он ки бо таври риёзӣ чунин, яъне математикӣ чунин навишта мешавад, чунин шакл дорад. Доимии ҷозибавии он, яъне G-ро бошад, соли 1798 олими англис Кавендиш дар таҷриба муайян кардааст ки он ба 6,67 зарби 10 дараҷаи минус 11 Ньютон зарби метр тақсими килограмм квадрат аст. Яъне олими мазкур, яъне Исаак Ньютон, ба ғайр аз оне ки се қонуни асосии худ, яъне қонунҳои якум, дуюм ва сеюми Ньютон, инчунин қонуни ҷозибаи умумии оламро кашф намудааст, инчунин ӯ кашфи таҷзияи нури сафед, эҷоди назарияи заррагии нур, таҳияи ҳисобҳои дифференсиалӣ ва интегралӣ ва чандин кашфиёти дигар ба номи олими мазкур алоқаманд аст. Инчунин бо истифода аз қонуни мазкур, яъне бо донистани собити ҷозиба адатан ҳамчени қувваест ки ҷисми 1 килоӣ ба он ҳамин гуна ҷисми дигарро аз масофаи 1 метр ҷазб мекунад. Кавендиш ин қиматро истифода карда аз рӯи ифодаи, яъне қонуни ҷозибаи пешниҳодкардаи Исаак Ньютон, ҷирми, яъне заминро, массаашро ҳамин қадар баровардааст ки тақрибан ба 6 зарби 10 дараҷаи 24 килограмм баробар аст. Яъне бо донистани қувваи ҷозибаи умумии олам имконият ба даст меояд ки бо ҳисобҳои математикӣ, яъне массаи сайёраҳои системаи офтобиро ҳисоб намуд ва бо истифода аз қонуни мазкур ҷозибаи байни, яъне ҷозибаи байни сайёраҳои системаи офтобӣ ва радифони онҳо, инчунин ҳангоми ҳаракати ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ дар байни мадорҳои сайёраҳои бузург, яъне бо таъсири ҷозибаи сайёраҳо мадори худро тағйир доданд ва ба бархурд омада расидани онҳо, инчунин ба наздик шудан ба сайёраҳои системаи офтобӣ алоқаманд аст. Яъне агар дар сатҳи замин мо қарор гирем, тубро ҳар қадар сахт ба осмон партоем, он ба замин меафтад. Яъне ҳар қадаре ки дилхоҳ ҷисмро мо агар ба осмон партоем, вай боз ба замин меафтад. Яъне ин ҳама таъсири қувваи ҷозиба ба ҷисмҳо ҳаст. қуввае ки тубро ба сӯи замин мекашад, яъне ҷозиба номида мешавад. Ва
ҷозиба намегузорад ки мо аз сатҳи замин яъне ҷудо шавем, дур шавем. яъне ҳангоми туби футболро футболбоз ҳангоми задан ва як масофаро тай мекунад, баъдан боз ба замин меафтад. Инчунин дилхоҳ ҷисмҳое ки мо ба осмон мепартем ва дар як муддати муайян боз ба замин меафтад. ҳамаи ин нишонаи таъсири қувваи ҷозиба аст. қувваи ҷозибаи замин ба моҳ мерасад ва онро дар мадор нигоҳ медорад. моҳ ба замин намеафтад, зеро вай дар атрофи он давр мезанад. яъне алоқамандии замин ва моҳ ки мо дар он, яъне мо дар замин зиндагонӣ мекунем ва мо аз ҳама ҷирми хуб омӯхташудаи системаи офтобӣ ки маҳз замин аст, мо маълумоти муфассал дорем ва метавонем гӯем ки қувваи ҷозибае ки моҳро нигоҳ медорад, яъне бо ҷозибаи худ моҳро, радифи табиии худро ба самти худ мекашад ва намегузорад ки он аз мадори худ берун равад. ва сабаби наафтидани радифи табиии замин яъне моҳ ин дар мадори худ ҳаракат кардани он аст. ва мо танҳо таъсири ҷозибаи моҳро дар ҳолате мебинем ки ҳангоме ки дар баҳру уқёнусҳо мушоҳида кунем, агар пастшавӣ, баландшавии сатҳи оби баҳру уқёнусҳо мушоҳида карда мешавад ки ин аз таъсири ҷозибаи замин аст ва дар байни мо бо калимаҳои мад ва ҷазр маълум ҳастанд. ва дилхоҳ ҷирмҳое ки дар системаи офтобӣ қарор доранд, онҳо дорои ҷозиба ҳастанд, гарчанде ки массаи хурд доранд. яъне агар замин аз моҳтоб гарчанде ки хело калон аст ва моҳ бошад аз замин хело андозаи хурд дорад, аммо он ҳам бо ҷозибаи худ ба замин таъсир мерасонад. яъне ҳар як ҷисми системаи офтобӣ бо ҳамдигар бо ҷозибаи худ таъсир мерасонад. замин ва дигар сайёраҳо дар мадори худ бо таъсири ҷозибаи офтоб нигоҳ дошта мешаванд. яъне ҳамаи сайёраҳои системаи офтобӣ ки онҳо 8 сайёра, пакана сайёраҳо, инчунин ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ аз қабили астероидҳо, кометаҳо, метеорҳо, ҳамаи онҳо таҳти ҷозибаи ситораи ба мо наздиктарин офтоб нигоҳ дошта мешаванд ва ҳамаи онҳо таҳти ҷозибаи офтоб дар атрофи он ҳаракат мекунанд. айни ҳол мо дар слайди мазкур ҷозиба дар дигар сайёраҳоро дида мебароем. тасаввур мекунем ки мо дар системаи офтобӣ ба сафар мебароем. дар кадом сайёра мо назар ба замин сабуктар ва дар кадомаш вазнинтар хоҳем буд. чӣ қадаре ки сайёра хурдтар бошад, қувваи ҷозибаи он ҳамон қадар заифтар мешавад. вазни объект аз ин вобаста аст. масалан, дар замин кайҳонавард расо 70 килограмм вазн дорад. он гоҳ дар сайёраи дигар он чӣ қадар вазн хоҳад дошт. пеш аз оне ки мо массаи ҷисмҳоро, яъне массаи кайҳонавардро дар дигар сайёраҳо бинем, бори дигар ба слайди дуюм бармегардем ва ба хотир меорем қонуни пешниҳодкардаи Исаак Ньютонро. яъне массаи ҷисм бо қувваи ҷозиба мутаносиби ростанд ва ҳар қадаре ки массаи ҷисм зиёд шавад, ҳамин қадар қувваи ҷозиба зиёд мегардад. ин маънои онро дорад ки ҳар қадаре ки ҷирмҳои системаи офтобӣ аз қабили сайёраҳо массаи зиёд дошта бошанд, ҳамон қадар ҷозибаи онҳо зиёд аст. ва ин шаҳодат медиҳад ки агар мо дар сайёраи калонтарини системаи офтобӣ агар қарор дошта бошем, мо бо ҷозибаи зиёдтар, яъне бо худ мекашад. ва айни ҳол мо дар сайёраҳои системаи офтобӣ ва дар радифи табиии замин моҳ дида мебароем. масалан,
дар замин кайҳонавард 70 килограмм вазн дорад. Дар моҳ бошад вай 12 килограмм вазн дорад. Яъне мисли кӯдаки яксола вазн дорад. Дар Плутон бошад 4,5 килограмм. Яъне мисли як гурбача. Дар сайёраи Атуруд бошад 26,5 килограмм. ҳамчун хонандаи синфи якум вазн дорад. Дар Миррих бошад 26,5 килограмм. яъне ҳамон қадаре ки массаи он дар сайёраи Атуруд аст. Дар Уран ва Зуҳро бошад тақрибан 63 килограмм. аз замин каме сабуктар аст. дар замин бошад 70 килограмм, дар сайёраҳои Зуҳал ва Нептун 75 ва 78 килограмм, яъне каме зиёд мешавад ва дар сайёраи калонтарини системаи офтобӣ бошад, яъне Муштарӣ 161 килограмм вазн дорад. ба мисли хуки серғизо, яъне ҳайвони хуб нигоҳубин карда шуда. яъне мо дидаем ки ва мушоҳида кардем ки ҳар қадаре ки сайёраҳои системаи офтобӣ калонтар шаванд, яъне ҳаҷмашон, массаашон калон бошад, қувваи ҷозиба дар онҳо зиёд аст ва массаи онҳо ҳам вазни ҷисмҳо дар ҳамин сайёраҳо ва радифони онҳо нисбат ба замин фарқ мекунад. каме зиёд мешавад ва ё ин ки хело зиёд мешавад ва ё ин ки хело кам мегардад. набудани ҷозиба. оид ба набудани ҷозиба мисолҳо зиёд ҳастанд. масалан, айни ҳол парвозҳои зиёде анҷом мегардад ба кайҳон ва кайҳонавардон дар мадори наздизаминӣ зиндагонӣ мекунанд. моҳҳо, яъне солҳо дар он ҷо таҳқиқотҳои илмӣ мегузаронанд. ҳар қадаре ки аз замин дуртар шавем, қувваи ҷозиба ҳамон қадар заифтар мешавад, аммо он тамоман нест намешавад. дар фазои кайҳонии наздизаминӣ объектҳо дар ҳолати бевазнӣ мебошанд, аммо қувваи ҷозибаи онҳоро дар мадор нигоҳ медорад. яъне агар дар фазои наздизаминӣ объектҳо дар ҳолати бевазнӣ ҳам қарор гиранд, аммо қувваи ҷозиба онҳоро дар мадор нигоҳ медорад ва ҳамин қувваи ҷозиба ҳаст ки дар мадор ҳамин ҷирмҳо дар ҳоли ҳаракат ҳастанд, ё ин ки кайҳонавард ё истгоҳҳои кайҳонӣ дар мадор ҳаракат мекунанд. ва ҳолати бевазнӣ ин нишонаи нобуд шудани қувваи ҷозиба нест ва танҳо ин ҳолати бевазнӣ аст ва қувваи ҷозиба дар ин ҳолат ҳам вуҷуд дорад. ва дар расми мазкур ин дар фазои наздизаминӣ қарор гирифтани кайҳонавардон ва ҳолати бевазнии онҳо нишон дода шудааст. дар слайди мазкур ҳаёти кайҳонавардонро дида мебароем. дар шароити бевазнӣ зиндагӣ кардан барои кайҳонавардон хеле душвор аст. мушакҳо узвҳои дохилӣ дуруст кор намекунанд. барои кайҳонавардон хӯрок хӯрдан хеле душвор аст. ҳама хӯрок дар қуттиҳо ҳастанд. яъне гарчанде ки барои кайҳонавардон таҳқиқотҳои илмӣ барои омӯзиши сайёраҳои системаи офтобӣ, барои омӯзиши кайҳони наздизаминӣ, барои омӯзиши системаҳои сайёрагии дигар, сайёраҳои заминмонанд, ситораҳо, ҷирмҳои дури кайҳонӣ, инчунин галактикаҳои бешумор ки беҳад зарур аст парвози кайҳонавардон ба кайҳони, яъне ба мадори наздизаминӣ, инчунин барои саломатии онҳо хело хавф дорад. чунки дар шароити бевазнӣ узвҳои дохилии инсон, инчунин мушакҳо дар ҳолати беҳаракат ҳастанд ва онҳо дуруст фаъолият намекунанд ва ин ба бисёр касалиҳо оварда расонидани кайҳонавардон мегардад. ва чӣ тавре ки дар расм дида мешавад, ҳамаи хӯрокаҳое ки кайҳонавардон истифода мебаранд дар қуттиҳои махсус қарор дода мешавад ва онҳо, яъне мисле ки инсон дар замин қарор дорад, рост ҳаракат карда наметавонад ва онҳо мисле ки мо дар об шино мекунем, онҳо дар кайҳони наздизаминӣ
یعنی در مدار نزد زمینی خزیده میگردند یا اینکه شنا کرده حرکت میکنند. یعنی تنها با واسطه شنا کردن یا خزیدن تنها حرکت کردن امکان دارد و خلاص. و بسیار نازوکی های دیگری مداری نزد زمینی برای کیهانوردان یعنی موجود است، اما اون چیزی که معمول است عین حال ما گفته گذاشتیم. و قوه جاذبه همه اون گفته هایی که ما عین حال یعنی به شما پیشنهاد کردیم همه این گفتگو ها رو در بر میگیره. و قوه جاذبه یعنی جاذبه عمومی عالم که آن را سال 1667 عالم مشهور انگلیس ایساک نیوتن پیشنهاد کرده است، خیلی قانونی نازک است و برای فهمیدن آن یعنی ساعت ها به ما لازم می شود. اما از سبب آن که ما از صنف های پایانی یعنی از صنف 7 با آغاز فیزیک مکتبی شروع می نماییم، با قانون جاذبه عمومی عالم شناس می گردیم و آن را مکمل می آموزیم و پس از ختم مؤسسه تعلیمی، پس از داخل شدن با مکتب های عالی یعنی به واسطه با سمت آموزش علم های طبیعت شناسی یعنی نازکی های قانون جاذبه را ما پوره روشن میکنیم و در برنامه مذکور ما مکمل آید به علاقمندی قوه جاذبه با سیاره های سیستم آفتابی با ردیفان صنعی زمین یعنی موشک ها، راکت ها مدار نزد زمینی پرواز میکنند گفته گذاشتیم. این بود برنامه امروزه ما آید به قانون جاذبه، قانونی که به واسطه به همه ما شناس است. در برنامه های آینده ما باز هم استفاده قانونی مذکور که به واسطه در همه آموزش های و تحقیقات های کیهان استفاده برده می شود و به واسطه علاقمنده زیج قریب به همه تحقیقات های کیهانی علاقمند است دیده می برایم. تشکر بینندگان عزیز، خوب بمانید.